Тамошобинони азиз, материалҳои фасони хушрӯтон ёфтам. Доинган гулои итальянка марҳамат сангҷои беҳад хушрӯ задагай. ҳозир аз наздик бо нишон метиём. Мана марҳамат сангоша бинен сангои шагай ҳамаш бо марҳамат касседа дар корай 100 сомонай як либосаш 100 сомонай доставка аз де либос боло марҳамат касседа дар кор. ин аз рӯи навор интихоб кунен нависеншона дар рава как шумодан доставка мекунам. бинед чихо хушрӯчае беҳтарин моделако духтаро успед кунен. ина рангҳо ҳамаш рангҳои хадавои ҳоз бо дигар намудош аста ёшам нишон метиҳем бинен духтарако. ана марҳамат инаи гулоям гулои фасон иёям ҳамин нархай дидена сангои фасони оригинал задагай доинган гулои итальянка доранд. диден чихо хушрӯ мана ҳама намудуш ҳастай духтаро бовар кунен. интихоб хеле зиёдай нарх дастрас як либос ҳамагӣ 100 сомон. мана дидена духтаро чихо фасонай ая ҳами сафед чанд гулуш омадай ишам мана ишам бинен иншам бинен хулоса инамино ҳамаи ҳамаш як либос 100 сомон духтаро беҳтарин нарх доставка аз де либос болояй. инам тамошо кунен интихоб кунен дар рава как шумода бурда расонан обтовид аз 10 либос боло гирем бо арзон мешава. ана духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен беҳад гулои фасон омадай гулои итальянка дар доингои оригинали ғавси хушрӯед марҳамат интихоб кунен духтарако як либосу 65 сомонай доставка аз де либос болояй марҳамат тамошо кунен интихоб кунен дар рава как доставкатон мекунанд. мана ишаишта фасон инаи гула бинен бо чихо хушрӯа и ранг мана марҳамат беҳтарин новинко аё бо дорен ина бо ҳастай ма рақамашонам мемонам бинависен дар рава как шумода доставка мекунанд. нигоҳ кунен инаи намудшам ҳастай мана и рангшам ҳастай диден чихо хушрӯай мана и ранг аида фасонай и ранг аида фасонай мана беҳтарин рангакои фасон бо нархи дастрас мана дидена анаи гулшабо бинен духтаро ҳамино ҳамаш да чӣ буд ку да гули итальянка буд ҳозир бошад дар доинг омадагай. ҳозир қафошам нишонтон метиҳем ба ҳазур ина тамошо кунен интихоб кунен марҳамат гуло бисёрай ина хулоса нигоҳ кунен намин нигиндоро кадомаша дидестен ку бенигинаш аст мана аз ин қисмам нишонтон битиҳам ин амҷа кадомаша интихоб мекунен бенигиншам ҳастай марҳамат нигиндорам ҳаст бенигинам ҳаст.